Хоб, мана Михел, хоҳарҷон, ана ҳамин доруе ки ҳозир навистам ку, ҳамаша 10 рӯз истеъмол мекунем, фақат баъди хӯрок. Баъди 10 рӯз пас баъд пеши шумо биём. Баъди 10 рӯз пас биёед. Майлаш. Хоб. Раҳмат, духтурҷон. Марҳамат. Раҳмат. Хоб, раҳмат, рӯи сафед. Э, духтурҷон. О, салом алейкум. Ассалом. Салом, салом, салом. Нағзи, бобиҷон, созӣ? Шукр, шукр, хайрият ки ёфтам тие. А, тинҷиай? Ҳам, духтурҷон, вақтҳои ахирон ҳами хеле гӯшом вазбин шидай. Вазалин гуфтӣ? Пуши аҳволи духтур аймарам вазбинтар будаю. Мегум ки кар шидам. Фаҳм. Гӯшом ягон чи намешнава. Инами ҳатто инами сулфае ки ай ҳами таҳти дил, ай ҳами дилу ҷигари худам мероя ку, уна ҳамурам намешнавум. Шит, шит, ҳозир. Шит, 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 фаҳмо. Илоҷаш ҳаст. Ҳаст? Илоҷаш ҳаст, а. Хоб. Ҳами хелам мешид, ай бугу, инами сулфие ки ай ҳами дилу ҷигари худат мероя, намешнавия. Ана, бобиҷон, қапин и доруҳоро, 7 рӯз баъди хӯрок мехӯрин, 7 рӯз. Шуд. Фаҳмо? Фаҳмидум. Э, духтурҷон. Лабай. Ма ҳами доруҳоро бихӯрум, ба гӯшом ҳуй мешава, на? Не, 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 не. Чида? Сулфат баланд меша.